ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз рӯзи шанбе аст. фарзанду ҳоли ҳамашон хубанд. дӯстони азиз, омади моҳи шарифи рамазон ба ҳамаатон муборак бошад. якум рӯзи баҳор ба ҳамаамон тинҷӣ, осоиштагии хонаи обод хоҳонам. духтарои азиз, имрӯз ман дутами мурға мариновать мекунам ва ман чӣ гуна мариновать мекунам барои шумо нишон медиҳам. беҳад осон ва болаззат мешавад. аввал пурра ҳамин ҷоҳои мисол пӯстои зиёдатиша мебурем ва тоза мурға мешӯем духтарои азиз, то ки ягон жиру анамин равғану ҳамин чизош набошад. ҳамаша мебурем, мегирем. дӯстони азиз, инҷо бошад ман барои шумо як хоҳари тоҷики моро муаррифӣ мекунам. Замира ном доранд. дар ширкати Фаберли кор ва фаъолият мекунанд ва дар як муддати кӯтоҳ натиҷаҳои хуб ба даст оварданд. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, аз ширкати Фаберли заказ карданӣ ҳастанд, метавонед ба рақамҳои ҳамин хоҳари мо нависед ва ҳозир бошад дар бораи кор кӯтоҳ карда барои шумо маълумот медиҳам. хоҳарони азиз, метавонед тариқи сохтани команда кор кунед, метавонед товар оборот кунед ва аз ҳама муҳим, продуксияҳои компания сертификати ҳалол дорад. духтаро, акнун барои мариновка чӣ хел приправа истифода мебарем? ҳамаи приправаҳое ки дар хона ҳаст ман илова мекунам. аз ҳамин барои приправа для курицы, барои мурғ картар чили илова мекунам, соевый соус илова мекунем ва ҳамаша омехта мекунем. ана духтарои азиз, ана ҳамин хел мемонем ягон ҷои хунукӣ ва ин хел мариновка катӣ метавонед ним соат пас тайёр кунед. мурға дар тафдон метавонед 1 соат пас. ба духтаро 40 дақиқа гузашт. акнун фольгае мегирем ва то ки мурғ сурхак шавад. картошкаш пухтагӣ ба фикрам. ҳамин буд рецепти имрӯзаи мо. ҳатман бо ҳамин рецепт тайёр кунед. боварӣ дорам ки барои аҳли хонаводаатон писанд меояд. ҷанастинкаи ман хлеб пухтааст. ина бинед чӣ хел хлебои аҷоиб омад. беҳад катбону мешавад. катбонуи беҳтарин мешавад. худо хоҳад Настя. кани гир чадр наш Настя бинед. ана духтаро, ина бинед чӣ хел пухтааст. аҷоиб буд. бо ин хеле сиёҳдон кардааст инҷашба рӯшба. молодец Настя. чӣ гуна ҳамин хел гулро зинда мекунем. ман ба хотирам не куҷоево шунидагӣ будам ки вақте ки дрожжа об мекунӣ, қати об якҷоя карда омехта карда ҳаминҷоя решаи гулба мерезӣ. гуле ки қоқ шудагӣ буд бояд зинда шавад. ин гули моя ваёш баргоша хунук задагӣ. ба ҳамин хотир аввал тоза кардам баргоша. акнун ҳамин дрожжи анаин хели кати живии дрожжи ҳозир мерезем. решашба мебинем кани чӣ хел мешавад. ана духтаро, магнит мефрӯшад ин хел дрожжи. зира ҳамин хел мекунем. мебинем духтаро, кани гула дидада чӣ хел хушрӯ шукуфтагӣ. балимаст ва акнун бисмиллаҳирроҳмонирроҳим ана мехел карда мерезем. кани духтаро якҷоя мебинем ки кани як ҳафта пас чӣ хел результаташ мешавад. ана духтаро, ана ин гула бинед, ана михел шукуфтагӣ, лекин ҳамин баргоша хунук задагӣ. падаконин ба михел баргоша хунук задааст. ина қайчи кардам маша.
نه اینش باشد امی خیلی شکفتگی حاضر دروژه ریختیم ریشش با بهار شود من اینا دیگر وای تو وقت میگیرم لیکن نمیدونم که گلی شکفتگی چه خیلی میشده باشد. همین خیلی حاضر همین برگشم قیچی میکنم نیمش قیچی میکنم. دوستانی عزیز اینجا کلینکم اومد و موافقی طلب قروتوب آماده کرد. قروتوب پمیدورش پمیدوری زرد کتی تیار کردیم. با ما اشتهای تعام با شما نیست اگر خوراک استعمال کرده ایستاده باشید. اینجا باشد برای پیروگ خمیر میشوریم. ریسپت پیروگ روغن زرد لازم است، دروژی رو من اپارا میمونم و انمی خیل اپارا بلند میشود. بعد با خمیر илова мекунам. Шакар, тухм, намак, ҳамаи он чизҳое ки барои хамири булочка тайёр мекунем, илова мекунем, ҳаминҳоро ба инҷо ҳам илова мекунем. Хамири пирог бисёртар шуд ва тасмим гирифтам ки анами хел сливочный ириска кати ба қабатҳои хамир монда, яъне булочка тайёр мекунам. беҳад болаззат шуд, барои фарзандон писанд омад ва хамир ана ҳамин хел мешавад. духтаро хамир сабукак мешавад, воздушный мешавад ва 2 соат пас хамир уже тайёр мешавад барои сохтан. ва барои начинкаи пирог бошад павидла истифода мебарем ва павидларо духтаро ман он қадар бисёр намерезам бо мақсади экономия, не бо мақсади он ки барои лист мерезад, дар таги лист мерезад ва ҳамин хел месӯзад лист пурра. سفر کردم برای دور عزیزان به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم برای دور عزیزان به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمانی رویت مادری جان. ана хоҳарони азиз, пухтупазҳои ман ҳам ба анҷом расид. барои имрӯз соат аллакай 11 шуд. пирог дар ҳолати буридагиш беҳад хамири воздушне мешавад. ҳатман ҳамин рецепткати тайёр кунед. анами хел инҷо мо барои дугонаи соҷида сабат тайёр карда истодаем. кушо Он такие тяжеленькие. Он худые давай.
زندگی بیداری است یا خواب رویاست زندگی هستی یا پنداری بودن زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا Вау. ана сабат тайёр шуд духтаро. Красиво? Да. Вау, там помадка красивая. Два номера. Вот. Все, я сделал их. Все уроки.